24 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар маҳаллаи ғайрати шаҳри Бохтар ба рафти парваришу истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз гармхонаи қитъаи замини назди ҳавлигии шаҳрванд Фурқат Қосимов шинос шуданд. Фурқат Қосимов дар маҳаллаи ғайрати шаҳри Бохтар аз шахсони меҳнатдӯст шинохта шуда таҷрибаи бои деҳқонӣ дорад. Оилаи ӯ таъкидҳои пайвастаи раҳнамунсози пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷиҳати оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замини корам сармашқи кори худ қарор дода, дар замини назди хонааш гармхона ташкил намудааст. дар майдони 14 сотиқ 3 гармхонаи доим амалкунанда бунёд карда, дар як сол 2-3 маротиба ҳосил мегирад. ман сокини ҳамин маҳалла ҳастам. дар заминҳои назди ҳавлигии худам гармхонаҳои доим амалкунанда бунёд кардем. мана хеле ки мебинед, мана ин меҳнати дастони худомон астак, мана бодринги мо тайёр шудааст. рӯзҳои наздик мо метавонем мана ҳосили тайёркардаи худро мана ба бозорҳои худ барои шаҳрвандони ҷумҳурӣ ба фурӯш мебарорем. ба худам шахсан аз номи худам ва аз номи аҳли оилаам, падару модарам, ба пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистонамон Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён мекунам, ки ҳамин хелинҷии оромиро ба мо офаридааст ва ҳаминтар шароитҳоро муҳайё кардааст. дар гармхонаҳо помидор, бодирин, қаламфури булғорӣ ва дигар зироати кишоварзӣ парвариш меёбад. истифодаи мақсадноку самараноки замин ва заҳмати шабонарӯзӣ имкон фароҳам меорад, ки ин оила ҳосили фаровони барвақтии сабзавоту полезӣ аз қабили бодирингу помидор ва булғорӣ ба даст оварда, сатҳи зиндагии худро баланд ва дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳм гузорад. дар назди ҳавлӣ бунёд кардани гармхонаҳо манфиатовар буда, шароит фароҳам меорад, ки талаботи харидорон дар 4 фасли сол бо бодирингу помидори истеҳсоли худӣ қонеъ гардонда шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тарзи истифодаи оқилонаи қитъаи замини назди ҳавлигӣ ва бунёди гармхонаҳои доимамалкунанда, ки самараи хуб медиҳанд, баҳои баланд дода, таҷрибаи ӯро дар рӯёнидани ҳосили барвақтии помидору бодирин ва ғайра дар шароити имрӯза манфиатовар арзёбӣ карданд. тибқи иттилоъ, дар шаҳри Бохтар дар маҷмӯъ аз ҷониби сокинон дар замини назди ҳавлигӣ дар майдони қариб 70 гектар гармхонаҳо таъсис дода шудааст. якташ бодринг аст, мана мебинед тайёр аст, дуюмаш помидор аст, сеюмаш қаламфури булғорӣ астак тайёр кардагем ва барои самаранок истифода будам. мо заминҳои назди ҳавлигӣ бо чӣ қадар дарахтҳои мевадиҳанда дорем ва дар тагҳои вайҳо кабутиҳои шинондагӣ ҳастем ва ҳамаш барои истеҳсоли мо аз бозор вайҳоро намехарем. он чӣ ки шумо мебинед, мана бодринг, помидор, булғориро инҳоро мо ба фурӯш бароварда аз ин меҳнати кардагиамон фоидаи хуб мебинем. мо дар оянда ҳаракат дорем, ки дар замини худ меҳнати ҳалол катӣ бо ризқи ҳалол зиндагии худро пеш барем. аз ҳамин заминҳое ки мо гармхонаҳое ки мебинед, охиронашро мо 2 феврали ҳамин сол чинда будем, помидор буд. баъд аз он мана бо дидесед, ки мана охирои моҳи март аст, мана мебинед, ки бодринги мо тайёр шудааст. мана тақрибан 50 рӯзанда бо ма дуюм ҳосили баҳорӣ сар шид. ина мо дар як сол 3 ҳосил мегирем. баъд аз ин боз ягон намуди дигар, ба мисоле ки вақти тобистон гарми бад аст, помидору бодринг карда намешавад, мо як алаф мегирем. ин ҳам барои хоҷагии худмонам фоида дорад. ё ягон кабутӣ мекорем барои бозор. ино ҳамаш барои хоҷагии худмон, барои манфиати худамон астак. агар дар замин меҳнат кунӣ, ризқи рӯзӣ та худа меёбӣ. ҳамаша мебинӣ, ки мана чӣ хел меҳнат кардагем, мана чӣ хел ҳосилҳо додесиад. оянда ҳам мана помидор ҳам мепазад, қаламфури булғорӣ ҳам мепазад. инҳо ҳамаш барои манфиати худам, фоидаи худамон аст. ба як сол зиёд ҳамин фоидааш мерасад. мо ягон чӣ камбудӣ мақсад надорем. баъди ҷамъоварии ҳосили фаровон, бозори дохилӣ бо сабзавоти тару тозаи кишоварзӣ таъмин ва нарху навои он мӯътадил нигоҳ дошта мешавад. зимни суҳбати самимӣ бо пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Фурқат Қосимов таъкид дошт, ки ӯ аз гармхонаҳои назди ҳавлияш 2-3 маротиба ҳосили сабзавот мерӯёнад ва аз ҳисоби ин замин ҳар сол ба маблағи аз 90 то 100 ҳазор сомонӣ фоидаи соф ба даст меорад.
пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пас аз шиносоӣ бо рафти парвариши сабзавот дар гармхонаҳо сари дастархон бо аҳли хонаводаи Фурқат Қосимов суҳбати озоду самимӣ анҷом доданд. саҳни ҳавлии ин оилаи меҳнаткаринро гулҳои шукуфони гуногун зебу зинат бахшидааст, ки ин аз завқи зебоипарастии хонавода дарак медиҳад. ба андешаи сарвари давлат дар шароити имрӯза бояд ҳар як оилаи мамлакат ҳар порча замини корам, ба хусус замини назди ҳавлигиро ба манфиат истифода бурда, дар навбати аввал талаботи оилаи худро бо маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар маводи хӯрока қонеъ сохта, ба ин васила дар татбиқи яке аз ҳадафи стратегии давлат таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳм гузорад. шумо падарашон мешавед, шумо модарашон. баракат нас зиндагиҳо хуб аст. шумо нафақатпур фарзандот мехонанд? фарзанди духтарчаам ҳамин сол институт спориду донишгоҳи миллӣ гузашт. факултати фарматсевтика. шароитот чӣ хел аст? литсейда чӣ хел аст? хуб аст? бои чанд қади мехонӣ? 5? аъло. забонҳои русӣ англисӣ мехонӣ? آموزش زبان انگلیسی و سفر англисӣ ҳа? асосан англисӣ мехонӣ? بله. сифри чанд? 7? насхонӣ. Dear leader of the nation, I am pleased and proud of your visit to Khatlon region, Bokhtar city, and especially to our family. My name is Gulnora. I am in 7th grade. I study at the Lyceum for gifted students in Bokhtar city. There is a wide range of English language learning in our Lyceum. Of course, it's for a development and study of foreign language in order to fulfill your instruction. I will try to make effective condition that you, the great leader of the nation, have created for us children and youth. Thank you very much for your care, dear leader of the nation. Welcome to our family and home. Многоуважаемый основоположник мира и национального единства, лидер нации, президент нашего прекрасного государства. Мы очень рады приветствовать вас у нас дома в городе Бахтаре. Для членов нашей семьи великая радость принимать дорогого гостя, лидера нации. Мы осознаем того, что, несмотря на жесткий график, вашей деятельности уделили время посетить нашу семью. И мы благодарим вас за оказанную честь. Я Бахридин Касимов, учусь в 3 классе. Моя мечта стать летчиком, и верю, что она осуществится, потому что благодаря вашему упорному и созидательному труду для нас созданы все условия. Мы, юное поколение Таджикистана, благодарим вас за хорошее детство и прекрасное будущее, которое нас ждет. Я очень надеюсь и верю, что стану летчиком. Вы, лидер нации, будете первым почетным пассажиром. Еще раз добро пожаловать. Большое спасибо, Рамат. Часть. Dalda? Dalda da şu. Allah puan vereceğim. خب جان کنی قبضن محترم پیشوای معظم ملت، قدم مبارک شما را به ولایت ختلان، نگین ختلان زمین شهر باختر خیر مقدم میگویم. نام من نهیم بانو می باشد. من یکی از دختران خوشبختترین زمان صاحب استقلالی کشورم هستم. این زمان تحصیل خود را در بخش اولی فاکولته داروسازی دانشگاه ملی تاجیکستان ادامه داده ایستادم. از فرصت مناسب استفاده نموده و شما پیشوای معظم ملت برای غمخواری‌هایتان جهت رشد ذهنی، تحصیل و فراغت و زندگی شایسته جوانان سربلند تاجیکستان با یک جهان صداقت و صمیمیت سپاسی بی‌اندازه اظهار می‌نمایم. محترم جناب عالی، چون در روزهای تجلیل جشنی فرخنده‌پای نوروز بین‌المللی قرار داریم، با مصرع‌های شعری شما را با این جشن تبریک نموده خواهان آنم که تحت رهبری شما تاجیکستان عزیزم باز هم گل گل شکوفان گردد. بزم گل در چمن نوروز است، دور گل گل فکن نوروز است، تا بگردان سخن نوروز است،
توجیکستان وطن نوروز است. آسان ناس خوب کردم فارماسیوتیکا هم بسیار ساحه مهم آینده تاجیکستان یکی از ساحه‌های اساسی که برای مردم و خدمتی اساسی کردنشان کنی ساحه فارماسیوتیک درست متخصص در خود ناس موفقیت شما ساموسا را از چی کردیم؟ تندورو دیدم خوناتون دیدم بسیار تازه آزاده چند فرزند دارین شما؟ تمام ببینید 4 فرزند دارم فرزندی کلانی امریکا بود دو پسر دارم یک دختر فرزند را ناس تربیه کردی؟ چی کاری که حاضر کردی؟ نمیدونم کمک است شما از زمین ناز یاولگیتان شکبی صدها نفر دیگر سیر میکنید نباشد از زمین جا صدها اویله بادرنج و پامیدور سبزوات میگیرد هم خودتون را تامین میکنید هم با دیگر را همه این خیلی شرایط ندارد همه این خیلی هنر ندارد اگر باشد که هر یک اویله تاجیک مثل شما کار کند تاجیکستان گلستان میشه همه سخانه شما دیگر میبینید همه برآمده کنده قریب میگه سرزمین تاجیکستان خوب کوهستان پیشتی روی زمین است پیشتی همین امکانیت های بدگی را استفاده برای مگر ما همه سرور زندگی بزرگ ما حساب کردیم ما پیشتان نقل کردم زمینی که بادرنگ حاضر علاقه رسیده است یک مرتبه علاقه چینده دو مرتبه یک ماه شده است شنوندم حاصل می‌کنم خب یکم حاصل گرچند کم هم بود که بود 24 سومانی نه حاضر 14 15 سومان از در خانه هم ریسک روزی مهنت ثمرش هم می‌بینید هم بازار استعمالی در مردم را تامین میشه فراوان میشه اگر با شرط بیشتر استحصال کنن مردم فراوان میشه زیاد چی میشه نرخ پایان میره ارزانی میشه باز در این زمین 4 حاصل میگیره 4 حاصل مخنه ماه اوگوست اگر رود سبزی تونه با بعدیوی با برای تیراماتوری میبینی برای زمستان بودرینگ پیراموها در 4 حاصل میشه بودرینگ پیراموها 2 ماه چشماندی نیست 4 حاصل نمیشه بازی بسیار نمیشه 4 حاصل کلون زندگی ها چکل است نه مشکلی نیست فرزنده یاردم میکنن کارخانه دا خانه و در این است حولی تازه آزاده همین است زندگی همین زحمت میکشی که کمتر جانم راحت کنه خیلی بله زندگی خوب داشته باشین خانه و در خوب داشته باشین جانم راحت کنه فرزنده هم اینا با همین تازگی آزادگی خانه حالی ده تأثیری بسیار مثبت میرساند به جهت روحی روانی فرزنده نورسا اونها هم در همین رویه تربیت می‌یابند با تازگی آزادگی زیبایی پرستیشان تاثیر میکند نسبت به آنی که از تلویزیون میبینند یا که از دیگر چی میبینند در خود محیط همین آینده کلان شدن همین تازه آزاده کار میشن خانه در زندگی مستقل در گذشتن همین باید میشه هر کس رحمت میده هیچ جای تازه نمیخورند اینجا یکم چی در کار نیست فقط ذوق داشتن در رحمت اگر زندگی خوب داشته باشه انشاءالله با عمر با برکت هم میبینیم بسیار مهم است زندگی عائلوی اگر بر شرط خوب باشه یگان دارو و دوا دیگه در کار نیست من حاضر فیورال در تمام کردیم با این حاصل دویم آورد کردیم علاقه باید با وای در آمده است یعنی پیهم این زحمتی خودتون مهنتی خودتون بله ثمرش هم میبینی تا ما چی پخته میتونه کردیم این کلچه را فکر کی کرده است؟ خطا؟ کنجد کی کرده بالاش ها؟ چی می قلم و فکر میگین چی میگه شما؟
шукрона кардан дар кор ки ҳастем. Бале, ҳастем. Ин фарзандоро бин, тарбия кардем, хонда истодан. Ин бисёр давлати бузург. Ҳамин орзуи падару модарам ҳамин аст. Ҳамхеле? Барои чӣ оиладор мешаванд? барое ки худо насиб кунаду соҳиби фарзанд шаванд, фарзандоро тарбия кунанд, ба камолот расонанд, хоб хурсандишонро бинанд. соло вазбин, соло дунё да вазбин. соли гузашта буд, имсол аз соли гузашта да вазбин мешад. Имсол дунё да вазбин мешад. ҳозир аллакай дар бисёри кишварҳо қимати қаҳтӣ, бале, камчини маводи озуқа дар бисёр минтақаҳо хушсолӣ, камобӣ, эҳтиёт кардан дар кор, зиёдаравӣ накунем, исрефкорӣ накунем. бошад чени ҳамун шикамамон мақсад масъала ном ба эҳтиёт карданмон дар кор, масъалаи ном гар дорем, ҳама чӣ дорем. не болои дастахонам би ҳама чӣ нозу неъмати ҳамин тоҷикистон ягон чиз аз хориҷа нест. бисёр солҳои вазмин паси сар карда истодем. худо кунад ки ин чизҳоам паси сар шаванд. ин дунё имрӯз ин касалиҳои мана ин инфексиони қати COVID-19 пандемияш мегӯянд коронавирус дар европара аллакай авҷи сеюмаш шурӯъ кардааст. ҳазорҳо аз дунё рафта истоданд бармаҳал. кишварҳои абарқудрати дунё масъалаи баровардани дору дигар да ҳозир тамоми хароҷоту заҳматҳошонро кашида истоданд. пурра муваффақ амолӣ нашуданд, чунки пеши роҳи касалӣ 1 сол шуд, ҳолеам гирифта нашуд. ҳолеам бисёр ай шукронаш ки дар тоҷикистон ин чиз нест, лекин мо эҳтиёт шудамон дар кор. ҷоҳои бисёри дар маъракаҳои мекунем баъзан эҳтиёт кардан дар кор. дасту панҷамон тоза озода бошад. ҳамин касалиҳое ки гузаранда аст ҳастанд, ҳисоби чӣ мешавад? ҳисоби иплосӣ дар хонаву дару дасту панҷаву сари либосмонро ки нашустем, баъд ҳар гуна касалиҳои инфексионӣ худаш давида мебиҳад. ношукрӣ кардамон дар кор нест, зиёдаравӣ кардамон дар кор нест. мо таъкидмон ҳамин бошад. ҷамъ кун, хона кун, дар кун, хоб фарзандота тарбия кун, хонон ба воя расон. хуб аст. зиндагита хуб кун, умри бобаракат мебинӣ, аз дунё баҳра бар. ҳамин саломат бошед, хушбахт бошед. китобҳоро овардем, як китобхона шуд, 200 та китоб дар китобхона монем. ҷавоно хонен, хонед гоҳ-гоҳ балкунетон китоби асари бисёр бузурги таърихи бобоҷон ғафуров ҳам аз тоҷикон, таърихи миллата донистамон дар кор, таърихи авлоду аҷдоди гузаштамонро бояд бидонем ки аз куҷо омадем, ки ҳастем, кӣ будем. саломат бошед, баракат ба мехонаву дартону хушбахт бошед. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои самараноку оқилона истифода кардани қитъаи замини назди ҳавлигӣ ба аҳли оилаи Фурқат Қосимов тӯҳфаҳои арзишманд аз ҷумла 200 номгӯи китоб ва шоҳасари Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷиконро ҳадя карданд.